бахшида ба рӯзи пойтахт дар муассисаи давлатии наврӯзгоҳи шаҳри душанбе мусобиқаи кушод оид ба пойгаи аспдавонӣ доир гардид. дар мусобиқаи мазкур варзишгарон аз хоҷагиҳои аспарварии ҷамъиятию хусусии вилоятҳо шаҳру ноҳияи тобеи ҷумҳурӣ ва шаҳри душанбе иштирок намуданд. мусобиқаи мазкур бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе роҳандозӣ шуд. дар ин чорабинии варзишӣ чобуксаварони аз 16 сола боло бо аспҳои 2 сола, 3 сола, 4 сола ва аз 4 сола болои зотҳои тоҷикӣ омехта ахалтекинӣ ва англисӣ барои касби зинаҳои ифтихорӣ рақобат намуданд. пойгаи аспдавонӣ дар 6 давр дар масофаҳои аз 1200 метр то 1800 метр гузаронида шуд. аввалин шуда дар пойгаи мазкур аспҳои муассисаи давлатии наврӯзгоҳ дар масофаи 1200 метр рақобат карданд. масофаи номбурдаро аввалин шуда аст бо лақаби заврақ бо чобуксавории Ориф Зайниддинов дар 1 дақиқаву 23 сония тай кард. зинаи дуюмро аст бо лақаби Арсенал таҳти роҳбарии Меҳроб Шамшеров соҳиб шуд. аспи 5 сола бо лақаби Виол бо сарварии Ашуров Ҷамолиддин зинаи сеюмро касб кард. пеш аз ҳама шукронаи сулҳу ваҳдат, шукронаи истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ки бо дастгирии бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар баргузории тамоми чорабиниҳои чӣ сатҳи ҷумҳуриявӣ бошад, чӣ шаҳрӣ бошад, чӣ ноҳиявӣ бошад, бо гузарондани мусобиқаҳои варзишӣ ба анҷом мерасад. имрӯз ки мо шоҳиди ҳол ҳастем ва дар як чорабинии сатҳи шаҳрӣ ки дар шаҳри Душанбе аз шаҳри Роғун ташриф овардем ва шоҳиди ҳол ҳастем, мо мусобиқаи аспдавониро тамошо дорем ки ин бисёр ҳам як дастгирии хуб аст барои нафарое ки ба ин навъи варзиш шуғл доранд, яъне ки ба варзиши асп шуғл доранд ва доим мо пайгирӣ мекунем ки чунин мусобиқаҳо дар сатҳи ҷумҳурӣ зиёд шаванд, то ин ки ҷавонон ба ҳамин рӯ меоранду аз ҳар гуна корҳои баде ки ба тарбияи ҷавонон таъсирбахш аст дур мешаванд. дар пойгаи дуюм ну аспи зоти тоҷикии дусола дар масофаи 1200 метр рақобат карданд. асп бо лақаби Гром бо роҳбарии Хуршед Сатторов дар 1 дақиқаву 29 сония аввалин шуда хатти ниҳоиро убур кард ва соҳиби нишони зарин шуд. асп бо тахаллуси гардун аз Хоҷагии Деҳқонӣ Мир таҳти идораи чобуксавор Умед Иззатуллоев зинаи дуюмро соҳиб шуд. инчунин як аспи дигар бо тахаллуси гуфтор аз Хоҷагии Деҳқонӣ Мир бо сарварии Анушервон Сатторов мақоми сеюмро ишғол кард ва соҳиби медали биринҷӣ гардид. дар пойгаи сеюми мусобиқаи кушод оид ба пойгаи аспдавонӣ зоти аспҳои ахалтекинӣ иштирок карданд. дар ин нерӯсанҷӣ 8 асп дар масофаи 1200 метр рақобат намуданд. асп бо тахаллуси Самандар аз Анушервони Рустам бо роҳбарии чобуксавори шинохтаи кишвар аз рақибони худ пеш гузашта дар 1 дақиқаву 21 сония ба марра расид ва ҷои якумро моли худ кард. асп бо лақаби Самарқанд бо савории Меҳроб Шамшеров мақоми дуюмро соҳиб шуд. ин асп низ ба Анушервони Рустам тааллуқ дошт. дар ин пойга ҷои сеюмро асп бо лақаби Алмос моли худ кард. чобуксавори Алмос Қандил Раҳмонов буд. пойгаи чоруми мусобиқаи кушоди аспдавонӣ 1800 метрро дар бар мегирифт. дар ин рақобат 4 зоти аспҳои тоҷикии сесола иштирок карданд. асп бо лақаби Сентурион аз Рустам Ҳасанзода бо чобуксавории Фирдавс Саломов дар 2 дақиқаву 2 сония ба марра омад ва зинаи якумро моли худ кард. асп бо лақаби Серебрини таҳти роҳбарии чобуксавор Хуршед Сатторов зинаи дуюмро моли худ кард. аспи дигар бо тахаллуси Вершим таҳти роҳбарии чобуксавор Анушервон Сатторов сеюмин шуда ба марра расид. زیر رقمی 4 سنتوریون زیر رقمی 2 سنیبلیانی رقمی 3 дар пойгаи панҷум зоти аспҳои омехта рақобат намуданд. 8 асп дар масофаи 1800 метр нерӯсанҷӣ намуданд ва аввалин шуда аст бо лақаби Главком аз Хоҷагии Деҳқонӣ Мир таҳти роҳбарии Анушервон Сатторов дар 2 дақиқаву 6 сония ба марра омад ва ҷои якумро моли худ кард. асп бо лақаби Адмирал таҳти роҳбарии Фирдавс Саломов медали нуқра гирифт. ки асп бо лақаби Энергетикро роҳбарӣ дошт сеюмин шуд.
Admiral rakami 8. Mu aspoy tojiki tevr kılıştayım. İn aspoymu oyanda boğari doram ki dar korhoy ham buzkaşı ham poygay ravon bisor foyda izur orada mesela. Mu davami sol haş bu poygay ravon teşkil mekre mu. İn poyga baroy terbiyeyi nasıl navrasam bisor ham kori kalon dara. Bachoy yoş aspadi oğra meşan. این یک تربیت کلان بده جوانو با جوانو این پویگه با اشتراک میکنن از دوام میشوند و آینده من باوری دارم که این ژاکیوی مو چوبک سواری مو در مسابقه عمومی جهانی بیرون ای تویشون اشتراک کرده و افسریتی ملتی ما رو مملکتی ما رو بلند میبردارن. дар пойгаи шашум ки рақобати ҷамъбастии мусобиқа ба ҳисоб мерафт 4 аспизоти тоҷикӣ аз 4 сола боло ширкат карданд. масофаи муайяншуда ки 1800 метрро ташкил мекард аз бо лақаби бомдод дар 1 дақиқаву 59 сония хати ниҳоиро убур кард. чобуксавори бомдод аслам ҳамроҳ қулов буд. аз бо лақаби разгром аз хоҷагии деҳқонӣ мир дар 2 дақиқаву 1 сония ба марра расида соҳиби медали нуқра гардид. аз бо лақаби секретариат аз рустам ҳасанзода таҳти роҳбарии чобуксавор фирдавс саломов мақоми сеюмро гирифт. ғолибон ва ҷоизадорони пойгаи аспдавонӣ бахшида ба рӯзи пойтахти тоҷикистон аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе бо медалу ифтихорнома ва тӯҳфаҳои пулию молӣ қадрдонӣ гардиданд. ман асосан гири ай даври саюз асп медавонам. пеш пойга бисёр буд. ҳозира мана 2007 сар кардам пойга давонира мана то 2023 анҷом достода яъне ки ҳамиқа ки асп камай. асп агар бисёр бошад агар ипадронда пойга бисёр сар мешавад. ҳар 2 ҳафта пас пойга метиҳам. асосан ирӯз аспо нағз иштирок карда. аспо аҷоиб шуда. ҳар як пастарна мебурдаги асп натонист. ирӯз ҳар хел мешавад. яке дигарро буриданд. ин пойга асосан бояд ҳамин хел бошад. ҳар рӯз якташ буридан гирад даже як хело ана тотализатор бозӣ кунанам ҳаваи бозиро намекунам. медонанд ки ӯ асп фақат якум мебиёд. ана идоф нағз шуд ирӯз ҳар хела аспо якум омаданд. ҳеҷ кас даже вайро фикр намекард ки ҳамин асп якум мебиёд. ин хеле шуд.